Салом алейкум, мегузорем ба дарси навбати забони англисӣ аз саволҳои маркази миллии тестӣ. Ва дар ин дарс мо дорем матни Big Insect Problem, яъне ки мушкилоти калони ҳашарот. Insects are important because they are food for other animals and they also pollinate plants. Without insects, many animals will die and it will be hard for people to grow crops. There is a new study which says that the number of insects is falling. Every year, there are 2.5% less insects. If this goes on, there will be 25% less insects in 10 years. This would be a big problem. People think that there are less insects because the planet is getting warmer. People also use chemicals in farming, so that can be a reason too. Муин матнро бо забони тоҷикӣ тарҷума мекунем ва ба саволҳои ин матн чӣ кор мекунем ҷавоб мегардонем. Агар тарҷумаро сар кунем, insects are important. ҳашаротҳо муҳиманд, зеро онҳо ғизо барои дигар ҳайвонот мебошанд ва инчунин растаниҳоро гардолуд мекунанд. Гардолуд мекунанд. Гардолуд кардан аст. бе ҳашарот бисёр ҳайвонот мемиранд ва барои одамон парвариши зироатҳо, яъне ки крабс, душвор мешавад. Тадқиқоти нав мегӯяд, ки шумораи ҳашарот кам шуда истодааст. Ҳар сол ҳашарот 2.5% камтар мешавад, 2.5%. Агар ин ҳолат идома ёбад, пас дар 10 сол ҳашарот 25% камтар мешавад. Ин мушкили калон хоҳад буд дар оянда. Одамон фикр мекунанд, ки ҳашарот кам мешаванд, зеро сайёра низ гармтар шуда истодааст. Одамон инчунин дар кишоварзӣ моддаҳои кимиёвиро истифода мебаранд, ки инчунин метавонад сабаби камшудани ҳашарот гардад. Хоб, мо матнро тарҷума кардем ва биёед ба саволҳои ин матн ҷавоб мегардонем. A lot of animals insects. Хоб, бисёр ҳайвонот ҳашаротро чӣ кор мекунанд? мекушанд, мегазанд, мехӯранд ва ё чӣ кор мекунанд? наҷот медиҳанд. Ва дар ин ҷо пурсидагар бисёр ҳайвонот ҳашаротро чӣ кор мекунанд? Мехӯранд. Ҷавоби си ба мо тоғри мегирад, яъне ки ҷавоби ит. Insects are the main of plants. яъне ки ҳашарот гардолудкунандагони асосии растаниҳо мебошанд. яъне ки бояд мо чӣ кор кунем? ҷавоби аро интихоб кунем, яъне ки онҳо гардолуд мекунанд, яъне ки ҳашарот гардолудкунандагони асосии растаниҳо мебошанд. Insects are the main pollinators of plants. мегузарем ба саволи се. Most of the animals can without insects. خب hier ин ҳаст шунидан, appear ин ҳаст пайдо шудан, disappear ин нест шудан ва disorientate ин сардагум шудан. хоб, ва дар ин ҷо пурсидагар мо бояд чӣ кор кунем? Most of animals can disappear without insects, яъне ки бисёр ҳайвонот бе ҳашарот метавонанд гум шаванд. хоб, барои ҳамин ё нест шаванда, disappear. Барои ҳамин дар ин ҷо ҷавоби си ба мо тоғри мегирад. яъне ки биёед дар ин ҷо низ мо тарҷума кардем kill, bite, eat, save-ро ва дар ин ҷо пурсидагар pollinators ин гардолудкунандагон мебошанд ва guards-ро низ бо шумо тарҷума мекунем. Инҳо муҳофизон ҳастанд ва cutters бурандаҳо тарҷума мешавад ва pests ин вредители, яъне ки зараррасонҳо мешаванд. яъне ки зараррасонҳо низ дар кишоварзӣ бисёр ҳастанд. хоб, ва мегузарем ба саволи чорум. Without insects, the of crops will be a problem. яъне ки бе ҳашарот зироатҳо мушкил мешаванд.
дар оянда, яъне ки мушкил мешаванд. Чишон мушкил мешавад дар оянда? Мо бояд дар ин ҷо бифаҳмем. Ин мешавад амалӣ кардан, realization амалӣ кардан, exploration таҳқиқ кардан ва combination яъне комбинатсия якҷоя кардан, cultivation парвариш кардан. Without insects the of crops will be a problem. яъне ки амалӣ кардан ба мо туғрӣ намегирад. Exploration таҳқиқ мо ягон чиро намекунем дар ин ҷо. Combination якҷоя намекунем ягон зироатро. Ва cultivation яъне ки парвариш туғрӣ мегирад. Without insects the cultivation of crops will be a problem. яъне ки бе ҳашарот парвариш кардани зироатҳо мушкил мешавад. Ва бо тозагӣ инчунин аст. The number of insects is day by day. шумораи ҳашарот рӯз ба рӯз дар он ҷо гуфта буданд ки зиёд мешавад ё кам мешавад. 2% insects less. If this goes on, there will be 25% less insects in 10 years. яъне ки кам мешавад. хоб, яъне ки кам мешавад гуфта истодааст. шумораи ҳашарот рӯз ба рӯз чӣ мешавад? Кам мешавад гуфта истодааст. Decreasing in кам шуда истодааст, яъне ки ба мо ин ҷавоб туғрӣ мегирад. Increasing зиёд шуда истодааст. Developing инкишоф ёфта истодааст. Ва supposing тахмин карда истодааст. ба мо дигар вариантҳо туғрӣ намегиранд. Танҳо decreasing яъне ки кам шуда истодааст туғрӣ мегирад, яъне ки шумораи ҳашарот рӯз ба рӯз кам шуда истодааст. мегузарем ба саволи шашум. Ва one of the reasons of insects extinction is warming. яъне ки тарҷума кунем, яке аз сабабҳои нестшавии ҳашарот ин гармшавӣ мебошад. бояд мо як вариантро интихоб кунем. Critical ин муҳим мебошад. тарҷумаи муҳим дорад. Critical муҳим. Cultural фарҳангӣ. Global ҷаҳонӣ. Chemical кимиёвӣ. яъне ки химиёвӣ ба мо туғрӣ намегирад. Агар мо намегар яке аз сабабҳои нестшавии ҳашарот химиявӣ мебошад, ба мо туғрӣ намегирад. Фарҳангӣ низ ба мо, яъне ки cultural ба мо туғрӣ намегирад. Critical низ ба мо туғрӣ намегирад. Танҳо global мемонад. яъне ки one of the reasons of insects extinction is global warming. яъне ки яке аз сабабҳои нестшавии ҳашарот ин гармшавии ҷаҳонӣ мебошад. Global warming. The use of chemical can also cause extinction of insects. яъне ки истифодаи моддаҳои кимиёвӣ дар restructure, agriculture, structure, creature. яъне ки бояд дар кишоварзӣ бошад. яъне ки истифодаи моддаҳои кимиёвӣ дар кишоварзӣ ҳам метавонад сабаби нестшавии ҳашарот шавад. Agriculture ин кишоварзӣ мебошад. Restructure бозсозӣ мегӯянд restructureро, яъне ки аро. Agriculture ин кишоварзӣ, structure сохтор ва creature мавҷудот. ва ҷавоби биро дар ин ҷо интихоб мекунем. мегузарем ба саволи 8. The story is about the insects. Insects ecology, geology, analogy, ideology. яъне ки экология, геология, монандӣ, идеологӣ. монандӣ ба мо туғрӣ намегирад. идеологӣ низ ба мо туғрӣ намегирад. ё геологӣ ё экологӣ бояд бошад. яъне ки ин бисёртар ба экология тааллуқ дорад, на ба геология. геология яъне ки заминро меомӯзад. яъне ки бисёртар кӯҳҳоро, ҳар намуди сангҳои калонро ва чунин лаҳзаро ба мо геология нишон медиҳад, меомӯзонад. ва экология бошад дар бораи ҳамин чӣ аст, дар бораи ҳамин ҳашаротҳо ва экосистема мебошад. ва дар ин ҷо экологияро мо интихоб мекунем, яъне ки ҳикоя дар бораи экологияи ҳашарот аст. The story is about the insects ecology. савол шуд дар комментариҳо нависед. мегузарем ба
матни 6 ва дар ин ҷо дар бораи ковид гуфта шудааст. People don't sleep enough, яъне ки мардум одамон ба қадри кофӣ хоб намекунанд. Бетхоне ва ба монанди матни 5 тарҷума мекунем ва ба саволҳояш ҷавоб мегардонем. Especially in big cities, people sleep less and it has a big impact on their physical and mental health. The COVID-19 pandemic caused people to sleep less and the quality of their sleep was worse. The reason was stress. Many people could not do the things which they normally did, so they got up and went to sleep at different times. This wasn't good because they needed routines in their lives. Or when people do not sleep enough, they are at higher risk of some disease such as heart disease or obesity. Less sleep also affects their mood and thinking. Another problem is that many people think that they have to sleep less so they can work more. خب بیاید ترجمه میکنم. خصوصا در شهرهای کلان одамон камтар хоб мекунанд ва ин ба саломатии ҷисмонӣ ва равонии онҳо таъсири калон мерасонад. Пандемияи COVID-19 сабаб шуд ки одамон камтар хоб кунанд ва сифати хоби онҳо бадтар шавад. Ва ин ба он оварда расонд ки сифати хоби онҳо бадтар шавад. Сабабаш стресс буд. Бисёр одамон корҳоеро ки одатан мекарданд карда наметавонистанд дар ин ҳолат. Бинобар ин онҳо дар вақтҳои гуногун мехестанд ва мехобиданд. Ин хуб набуд, зеро одамон дар ҳаёти худ ба реҷа омӯхта шудаанд ва ниёз доранд. вақте ки одамон ба қадри кофӣ хоб намекунанд, онҳо бештар ба баъзе бемориҳо мисли бемории дил ё фарбеҳӣ, obesity, фарбеҳӣ ва heart disease, ин бемории дил гирифтор мешаванд. Кам хобидан инчунин ба рӯҳия ва фикрронии онҳо таъсири манфӣ мерасонад, яъне ки таъсир мерасонад. Мушкили дигар ин аст ки бисёр одамон фикр мекунанд ки бояд камтар хоб кунанд, то ки бештар кор карда тавонанд. Вале росташро гӯям, ин чунин нест. Бояд одам ба қадри кофӣ чӣ кор кунад? Хоб кунад. Хоб, мегузарем ба ҷавоб додани ин саволҳо. In small towns, people are then in big cities. Яъне ки дар шаҳрҳои хурд одамон нисбат ба шаҳрҳои калон хоб мекунанд. яъне ки бо мо як вариантро гирем. яъне ки дар шаҳрҳои хурд гуфта шудааст ки одамон бисёртар хоб мекунанд назар ба шаҳрҳои калон. яъне ки more ба мо туғри мегирада бештар. Less камтар, little кам, many бисёр. Хоб, in small towns people sleep more than in big cities. Of sleep is the cause, мегузарем ба саволи ду, мебахшед. Of sleep is the cause of serious disease. яъне ки хоб сабаби бемориҳои ҷиддӣ мебошад. яъне ки камхобӣ, норасоии хоб ё ки мегӯяд, сабаби бемориҳои ҷиддӣ мебошад. Sound, ин садо аст. Deep, чуқур. Lack, норасоӣ, камӣ аст. Ва long, дароз. яъне ки танҳо дар ин ҷо варианти си ба мо туғри мегирад. Lack of sleep is the cause of serious disease. Okay? So, ба саволи се мегузарем. Coronavirus affects the quality of sleep. яъне ки коронавирус ба сифати хоб таъсир мерасонад. чӣ гуна таъсир? Таъсири манфӣ. Negatively. Positively, ин мусбат. Negatively, манфӣ. Automatically, худкор, яъне ки автоматикӣ. Normatively, меъёрӣ, нормативӣ. ва дар ин ҷо танҳо negatively ба мо туғри мегирад. Coronavirus negatively affects the quality of sleep. ба саволи чор ҷавоб мегардонем. People can't do their common during the diseases. одамон ҳангоми беморӣ корҳои оддии худро карда наметавонанд. Масалан, яъне корҳояшонро карда наметавонанд.
در اینجا activities میشد، یعنی که people can do their common activities during the disease. یعنی که یگون کارها، یگون عمل، یگون فعالیت کرده نمیتوانند. damages این میشود ضررها، reports میشود گزارش ها، calculations میشوند حسابات ها. در اینجا تنها با ما activities درست میآید. سوال 5. Post-COVID stress has a bad influence on human and physical health. استرس بعد کوید، پست کوید یعنی که بعد کوید، با سلامتی و جنسانی انسان تأثیری بد میرساند. باید ما وریانت ها رو انتخاب کنیم. knowledge, mortal, mental, language. دانش mortal این مرگوار ترجمه می شود، mental روانی، language زبان. یعنی که past COVID stress has a bad influence on human mental and physical health. چگونه که در متن بود، یعنی که mental and physical health. جواب سی در اینجا توری میگیرد، یعنی که با استرسی بعد کووید با سلامتی روانی و جسمانی انسان تأثیری بد میرساند. سوال 6. Not getting enough sleep to heart disease or obesity. خب با قدر کافی خواب نکردن با بیماری دل یا فربهی آورده چکار میکند؟ میرساند. خب باید ما وریانت رو انتخاب کنیم. makes, leads, takes, follows. makes این اجرا کردن، ساختن میسازد و leads آورده میرساند، takes میگیرد، follows پیروی کردن پیروی میکند. not getting enough sleep leads یعنی که آورده میرساند leads to heart disease or obesity. خب با قدر کافی خواب نکردن با بیماری دل یا فربهی آورده میرساند. میگذاریم با سوال 7. many people sleep little to have time to do much work. بسیار آدمان کم خواب میکنند تا برای اجرای کار زیاد وقت داشته باشند. این چنین نیست، یعنی که ما باید چکار کنیم؟ یگون وریانت رو انتخاب کنیم. weakly سستی، effectively ثمرناک، consciously این آگاهانه، دیده و دانسته یا میگویند suddenly ناگهان. کدام وریانت با ما توری میگیرد؟ many people sleep little to have time to do much work. یعنی که weakly با ما توری نمیگیرد، effectively ثمرناک نیست با ما توری نمیگیرد، suddenly ناگهان نیست با ما توری نمیگیرد و consciously یعنی که many people many people consciously sleep little to have time to do much work. یعنی که بسیار آدمان دیده دونسته یا آگاهانه کم خواب میکنند تا برای اجرای کار زیاد وقت داشته باشند. در اینجا تنها سی با ما توری آماده استوده است. خب نگذاریم با مشق 8 یعنی که با سوال 8. The story is about of sleep for a person. یعنی که چی است؟ حکایت درباره خواب برای انسان است. Importance این اهمیت، balance توازن، appearance نمودی ظاهری، نمودی که ما داریم یعنی که باطنی و ظاهری داریم و appearance این نمودی چی است؟ ظاهری می باشد. tendency in mile یعنی که the story is about the importance of sleep for a person. یعنی که گپ یعنی که خصوصی گپ اگر گوییم درباره خواب انسان می رود و importance این در اینجا توری می گیرد چون که اهمیت است. خب the story is about the importance of sleep for a person. حکایت درباره اهمیت خواب برای انسان است. خب در اینجا تمام میکنیم و در درس دیگر ما از متن 7 سر میکنیم با همراه شما.